дар беморхонаи физиотерапевтии вилояти суғд ғулакандоз дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҷдиду навсозии биноҳои муассисаи табобатӣ бо маром идома дорад. соли гузашта ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати табобат ва истироҳату фароғати беморон шӯъбаи табобатӣ баъди солҳои зиёд аввалин маротиба аз таъмири куллӣ бароварда шуд. имрӯз ин шӯъба бо таҷҳизоти муосири табобатӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, мизу курсӣ, ҷевон ва дигар ашёи он аз нав карда шудааст. ҳамасола барои пешрафти соҳаи тандурустӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби оли имомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи зиёд мебаранд. ҳар сол ба сол дигаргунӣ шуда истодааст. ҳам аз тарафи таъмир гирим, ҳам аз тарафи таҷҳизот гирим хуб шуда истодааст. чӣ хеле ки медонед, дар нимсоли аввали соли 2023 дар беморхонаи мо шӯъбаи муолиҷавӣ куллан аз таъмир бароварда шуд ки ин маблағгузорӣ аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон таъмир рафта истодааст. мо имсол бо иқтидом гирифтем бевосита бо дастгирии ҳукумати вилояти суғд шӯъбаи пас аз ҷарроҳиро куллан таъмир кунем. беморхонаи физиотерапевтӣ аз 6 шӯъба иборат буда зиёда аз 25 намуди муолиҷа роҳандозӣ гардидааст. бо ташаббуси маъмурияти беморхонаи физиотерапевтии вилояти суғд, дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд таи 3 соли охир корҳои ободонию созандагии вусъати тоза касб карда, ҳар як ваҷаб замини муассиса самаранок ва оқилона истифода карда мешавад. дар беморхона қитъаи замини истифода мебурдагӣ хеле зиёд мебошад ки мо ин заминро сарфакона истифода бурдосем. имсол дар қитъаи замини беморхона мо картошка шинондем, помидор шинондем, бодаринг шинондем, кабудӣ шинондем, гулу гулзор кардем. зиёда аз 600 бех дарахтҳои ороишӣ ва мевадиҳанда шинондем ки ин ҳамаш барои беҳбудии беморхона мебошад. дар баробари беҳтар шудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ муроҷиати шаҳрвандон низ бештар гардида, дар ин муассисаи табобатӣ аз ҳама гӯшаву канори тоҷикистон беморон бистарӣ ва саломатишонро барқарор мекунанд.